Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинҳои мо бо хабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Як мошини фурӯшӣ аст. Баъдон Opel Vectra аст, ки соли бароишаш 1993 сол аст. Бензин газ мегӯяд ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика аст. Мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин мегӯяд 4 та дискаҳои хурда, 4 та балонаи средни 60%, моторош мегӯяд 100%, ягон камбуди надорад, родной краска, магнитофон, салон тоза. Мошин мегӯяд 100%, ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд неки бучидаги. Мошин дар ноҳияи Темурмалак айни ҳол қарор дорад. Нархаш 17000 сомония ки боз мегӯяд ва муомила ва савдои хуб мекунем. Дар назди капот сирош намега сум дар кора. Рақамҳои Тоҷикистоншо ва рақамҳои расмиашон аст. Дар ин рақамҳошо WhatsApp пайваст дорад. Маълумот метавонед ки дигар маълумот пурашад аз ҳамин рақамҳо гирен. сирош намега сум дар кора бардорон. Агар шумо махали мошини фурӯшӣ хона, замин, квартира, мағоза, гов, мол, чизе ки дошта бошед барои фурӯхтан, метавонед ки маълумоти пурашад қатъи сураттош дар номери имо ба саб роя кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда реклама дорем. Фақат лайк монатона фаромӯш накунед. Раҳмат барои дастгиритон. мошини фурӯшии навбатӣ аст. Баъдон Daewoo Nexia аст ки свети сафедаш соли бароишаш 1995 сол аст. Бензин газ мегӯяд ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика аст. Мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника, мегӯяд ки ҳолати хуби техникӣ миёна, мегӯяд ки соза. мошин дар шаҳри Бохтар айни ҳол нархаш 10000 сомония ки нашуд арзон кардан. ягон чиз гуфтагӣ нест ҳисобишон. Хай кадомтон ки мехаред, фақат одамони харидор дамега, яъне ки занг занам бо гап мезанем, нашуд арзонша ба мо гуфтагӣ нест. мумкин ки хай дар назди капот ҷои пулгиришда мумкин арзон кунам. Баъдон маълумот дигар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирем. фақат аз шумо хоҳиш ки ҳамин видеонавори моро силкаша дар имо васаптон позиция кунед. хеле кори хуб мешуд. раҳмат барои дастгириётон. мошини фурӯшии навбатӣ аст. Баъдон Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли бароишаш 1994 сол аст. суди фурӯш мегӯяд бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литри простой, коробкаш механика аст. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд 4 та диска, 4 та балонаи 70%, салон тоза, магнитофон, электропакет, яъне ки родной краскаш ҳам хеле сафеда бардорон. мошин дар шаҳри Хучанд Бозори айни ҳол нархаш яъне ки 40000 сомония ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем. салонш мегӯяд тоза, магнитофонаш кор мекунад, чордараш мегӯяд полни ход элекропакета. мошин 100% дурни шарда гаштаги, дурни шарда. хоб кадомтон ки мехаед рақамҳошон мондагӣ аст. маълумот дигар маълумотша аз рақамҳошон гирем. фақат лайка фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдон ВАЗ 2110 аст ки соли бароишаш 2004 сол аст. судишториш мегӯяд бензини холи аст, газ надорад. объем мотороша 1.4 литри простой мегӯяд соҳибшон. коробкаш механика аст. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин 4 та диска, 4 та балонаи 60%, салон тоза, магнитофон, родной краска. мошини номерош транзит. хай бо кадом шакли нафаҳмидед аз соҳиби мошин аниқ када мегирен. мошин мегӯяд сирош насум дар кора мефурӯшем бо нархи 10000 сомонӣ. дигар маълумотои пурра бо телефон кати ки дар назди капоти мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол қарор дорад. маълумот бисёр аз мошинча арзон аст, арзони бад аст. метавонед ки дигар маълумотша аз рақамҳошон гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдон инам аст Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли бароишаш 1995 сол аст. бензин газ мегӯяд ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 2 литра, коробкаш механика. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. яъне ки салон тоза мегӯяд 4 та диска, 4 та балонаи 70%, салон тоза, яъне ки мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор. ки мошин мегӯяд ҳамаш кор мекунад родной аз худаша. мошин мегӯяд дар шаҳри Вахдат айни ҳол нархаш 40000 сомония ки камтаре дигар мегӯяд арзон мекунем. бисёри бад не, камтаре дигар муомила мекунем. дар назди капоти мошин
срочно сум дар кора бардорон. Ба кадоми шумо гарам хеле мошинои сечка ки лозим бошад марҳамат рақамҳо шумондагӣ мошин дар шаҳри Вахдат қарор дорад. Метавонед ки дигар маълумот пураша аз ҳамин рақамҳо гирем. яъне ки дӯстони азиз навора то охираш тамошо кардан гирем. Агар ки ба шумо ягон мошин дар кор бошад дар комментар нависем, дар видео оянда пешкаштон мекунем мошинои гуфтагии шуморо. Мошини фуруши навбати сайбадро инама аст Mercedes-Benz C-класса ки сечка объемни соли бароишаш 1999 сол аст. Бензин газ мегад ҳардаш кор мекунад. Объем мотораш 1.8 литр аст. коробкаш механикаи мошин мегад дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. Мошин мега 1 сола ҳуҷҷат дорад, 5 моҳи дига таъмировка дорад, 4 та балонои пачка, 4 та дискаҳои яъне ки нав, кондитсионерш мега ях кор мекунад, мотор 100%, ягонаш мега задагӣ пӯшидагӣ расхҳо дорад, магнитофон, салон тоза, электропакет ҳамаш аз худаш. Мошин мега беҳад ба тоза ягон расхҳо надорад мегад соҳибшон. Мошин дар ноҳияи ёвонаи айни ҳол нархаш 60000 сомония ки боз мегад муомила ва савдо мекунем дар назди капот. Ба телефон умуман савдо намеша. Кадоме ки мехарад бияд аз пеш бина мошина мега баъд савдо мекунем. аз шумо хоҳиш кардем ки беҳуда занг назанад, фақат одамони харидор бародарон. Агар шумо хали бародарон мошини фурушӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, мағоза, гол, мол чизе ки доштан барои фурӯхтан метавонед ки пурра маълумот доша қатъи суратош дар номери имо васаб роӣ кунем. дар видеои оянда фурӯшда мемонем. мошини фуруши навбати сайбадрон Opel Zafira аст ки соли бароишаш 2002 сола мегад соҳибшон. яъне ки судишориш мега бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр мега, коробкаш механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби техника қарор дорад. мошин мега камтар мега нарушка мега кор дорад мега дига ҳамарош 100%. электропакет дорад, кондитсионер дорад, 4 та диска, задни камера, самбуфер, монитор, яъне ки ҳамаш чизои радноя мега. мошин мега дар Душанбе мега дар пеши автовокзала мега соҳибшон. кадоме ки мехара мега бияд аз пеш бинад баъд савдо мекунем. хадавой падавой мега ҳамаҷош 100%. фақат нарушка мега камтар кор дорад. дӯстони азиз марҳамат хай бо дига маълумот ча мегирем. мошин дар шаҳри Душанбе нархаш 43000 сомония ки боз мегад муомилаам дорад дар назди капоти мошин беҳуда, яъне ки занг назанам. дар ин номерошам имо пайваст дорам бародарон. марҳамат кадометон ки харидори аниқ боша метавонед ки дига маълумотча аз рақамҳои поён буда гирем. фақат одамони харидорда дақл дорад ки яъне ки беҳуда мегад занг назанам. мошини фуруши навбати аст сайбадуни азиз Opel Vectra аст ки ятаи дига соли бароишаш 1989 сола мегад соҳибшон. хоб бензини хоилия мега газа дорад. объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мега 3 та диска мега, така дискаош простой, 3 диска дорад, яъне ки коробкаша мега 100%, хадавой, балонош нормални, салонш ҳам сода, магнитофон ҳама чизои раднойча, свети радноям хел вишнови, яъне ки олучагӣ. мошин мега 100% мега, яъне ки нархи ахиронша мега соҳибшон 10000 сомони нархи ахиронша мега, дига ягон сомон арзон намешавад. мошин мега яъне ки 100% ягон расход надорад. хай бо дига маълумотча мегирем. мошин дар шаҳри Истаравш, яъне ки шаҳри Истафара, яъне ки узрҷо шаҳри Истафарада қарор дорад бародарон. хай кадометон ки мехаред дига рақамҳо шуд, яъне ки дига маълумот пураша аз ҳамин рақамҳои поёмда гирем. фақат одамони харидор дақл дорад. марҳамат занг занед, қатъи шумо савдо кунен, мошинчара харед. мошини фуруши навбати сайбадрон ВАЗ 2107 молодёжин аст ки соли бароишаш 2007 сола мегад соҳибшон. бензини хоилия мега газа дорад. объем мотораш 1.5 литри инжектор мега, 1.5 инжектор, коробкаш механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мега 4 та балонои 60%, 4 та дискаҳои худаш, раднои краска, салонш тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошин мега пӯшидагӣ надорад 100%. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 18000 сомония ки боз арзон ва муомилаи хуб мекунем мега дар назди капоти мошин 2007 сол аст. вариантҳои алишам ҳаст ки ягон мошин боша мега метавонед ки вариантҳои худтонро пешниҳод кунед, яъне ки вариантҳои хуб боша мега алишам мекунем, яъне ки ягон мошини сод боша ҳам хали вариантҳо ҳаст бародарон. хай кадометон ки мехаред кадом алиш мекунед, марҳамат вариантҳои худтонро дар рақамҳошон пешниҳод кунед. фақат аз шумо хоҳиш ки лайк ва обунашонро фаромӯш накунед. ҳамаи меҳнатҳои мо барои шумо то охираш тамошо кунед ва лайка мондан гиред. мошини фуруши навбати сайбадрон Hyundai Starex ки соли бароишаш 2000 сол аст ки дизел мега судишориш, яъне ки мошин мега 100% соли бароишаш 2000 дизел ва моторш 2 аст. коробкаш механика аст. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад.
4 та диска, 4 та балонои 60%, салонш ҳам нормальняй, яъне ки нашуд ҳуҷҷат, яъне ки хадаво ягон маълумот додагӣ нестай. Мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 32000 сомония ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хубшам мекунем дар назди капоти мошин. Скаменкош ҳамаш мегӯяд 100% ягон мошинча расходша гуфтагӣ нестам. Бадро хай бо кадомитон ки агарам хали мошин харидани бошин, яки бо дигар маълумот пураша аз рақамошон мегирем, марамат занг занед, дигар маълумотша аз соҳиби ҳамин худашон гирем. Мошини фуруши навбати сайбадрон ва аз 2106 маладиё журналиста ки соли бароишаш 1984 сол астае. Бензин газ мегӯяд ҳар даш ҳастае кор мекунад, объем мотораш 1.6 литри простой, коробкаш механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. Мошин 4 та дискаҳои раднои худаш, 4 та баллонои нормални мегӯяд, мотор 100%, яъне ки мошин мегӯяд капитални ремонти нав кардагӣ мегӯяд, мошин 100% ягон рӯз задагӣ пӯшидагӣ расход дорад. Мошин хелаши дасти як одам нагаштагӣ, ки мошин мегӯяд 100% ягон расход надорад, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. Мошин дар ноҳия Бобоҷон Ғафуров қарор дорад, нархаш 13000 сомония ки боз мегӯяд савдо ва муомилаи хуб мекунем. Мошин раднои краска, магнитофон, ҳамаи чизои радноиш кор мекунад, ягон расход надорад бардорам. хай бо дигар маълумот пураша аз рақамои поёмода мегирем, марамат занг занед, дигар маълумотша гирем. Фақат аз шумо хоҳиш ки лайк мондана фаромӯш, ягон лайка монед. Мошини фуруши навбати сайбадрон Daewoo Matiz аст ки соли бароишаш 2001 сол аст. Бензин газ мегӯяд, ҳар даш кор мекунад, объем мотораш 1 литри простой, коробкаш механикае, мошин мегӯяд ҳолаташ беҳтаринае, яъне ки 100% расходша ба амрои мо нагуфтям. 4 та диска, 4 та баллонои 60%, салон тоза, раднои краска, магнитофон, яъне ки пӯшидагӣ ҷошам гуфтагӣ нест ки ҳамаш 100% кор мекунад, дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин дар Душанбе айни ҳол нархаш 18000 сомония ки кадоме ки наличи мегӯям мехарад, яъне ки дар назди капоти мошин муомилаи хуб мекунем, фақат одамони харидор дар бародарон. кадометон ки мехаред марамат рақамошон мондагӣ аст, метавонед ки аз ҳамин рақамошон пурра кардан дар маълумоти 100% боз як бор дигар гирем. дӯстони азиз, агар шумо ҳамин хеле мошини фурушӣ дошта бошед, ки хона, замин, квартира, мағоза, гов, мол чизе ки барои фурӯхтан доред бардор азиз, метавонед ки пурраи маълумотош, қатъи сурatoш дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламада фурӯш дам мемонем. ин буд 12 мошини фуруши мо. То видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо. То видеои боздид.